الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. ای بچه توربای بانیارا خنده رفتای خوندیسтай هون الو خنده کنه موقع لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته برو واردی هم توتک تا برو واردی نمیدونم توربای بانیا تا برو واردی وقتی خوندیش حدیث خطی بکنش امیرا чтобы до кҷо ҳамин хел кардагиян ҳамиш ҳамин кор аз кҷо магия ба кҷо рафт نضربها للناس لعلهم يتفكرون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضرب. ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастен. бовар кунем бародаро ку вапше насрини нест. субҳаналлоҳ, созен хубем, падар модар ҳама хуба тенҷа алои меҳрубон соз бошен, тенҷ бошен. шерои нар хоҳиш мекунам навора паҳн кунен, навора пайгирӣ кунен, дастгирӣ кунен, чтобы паҳн шавава. ма ҳамин муроҷиати ма ҳамин қорибачо мулло ва эшон шайх ҳамин чизо дада бародарҷонон бародаро валлоҳи қасам фикр накунед ки ма ягом таҳқир мекунам, ягом субҳаналлоҳ намедонам, ягом нияти бад дорам. не бародаро, просто сахт мерасада бародаро, просто сахт мерасад. неужели ба ҳамин дараҷа бача овози хуб дорӣ, овози форами хушрӯ дорӣ, ҷин мехонӣ, намедонам қасида мехонӣ, чизе мехонӣ, намехонӣ, намешава мисли инсон вори ҳамин хел бихониш. эй бародаро, ман ба худо барои чӣ сахт мерасад? ба хотире ки ҳози мардака мегӯй қорӣ, бечора қория мега не қорӣ нестам, мулло ҳай мегӯиш муллоӣ мега ки не мулло нестам, метарсанд, тарсоншон кагиян. ин ҳамин хел мисли ин ҳамин хел шахсиятҳо ҷони бародаро, мисли ин ҳамин хелиё. бародарои азиз, худиш чӣ гап аст? субҳаналлоҳ, муллои шланг, муллои калушу қори пишик, субҳаналлоҳ, қори намедонам фалончава, бача мулло пистолет, субҳаналлоҳ, ин худиш чӣ гап аст? бародаро, валлоҳи қасам просто ку мо аз насиҳат дур мондагием. насиҳат ҳози ба кӣ мондагиай? неми ма да мондагиае, дитай дига нем хели инсоно да мондагиай. бача субҳаналлоҳ, ман зеби ӯ насиҳати надорам ки насколка ма бибиром гап занам. ҳози мо ҷои дига касора гирифтагием, бояд шахсиятҳое ки баромад кунанд аз дасти кира, аз дасти ин ҳамин хел муллои шланг. ман ҳамира бародарои азиз ҳамира нигаҳ кардам дар як чӣ хондейстайдаи субҳаналлоҳ, як канали ҳамин телеграм ҳамин дига миллатҳо да ҳамин хел нигаҳ кардам, ҳамин шланг ҳамин хел бача турбай банияра кандаи рафтай хондейстай. субҳаналлоҳ, ханда кунам, охи ба худо қасам ку шарм мекунам ки мегӯм охи бародарои худмонанд. агар гирья кунам, охи мегани па девна шидай. мардакои хуб, шумо худтона бурда маҳкам кардестин, да тухм дуо мехонед, тухм да кори намондааст ки шумо накардаеста бошен. нами баъзеҳо да валлоҳи қасам бародаро, ман на он шахсиятҳое ки чиста дарои ҳаққанд, ман на унора гуфтестам, ҳамин шахсиятҳое ки субҳаналлоҳ раъи аминора гирифтестанд, да раъи ки нами бародарое ки алҳамдулиллоҳ олимое ки мисли алҳамдулиллоҳ бобои ҳоҷи мирзо, мисли дигарош, да охи ислом ин неста. мардаки хуб, бироварди ҳамин тутукта бироварди, намедонам турбай банията бироварди, вақте ки хондиш ҳадис қатӣ бикуниш амира, чтобы да куҷо ҳамин хел кардагиян, чтобы ҳамин кор аз куҷо омагия, барнавишти ҳамин кор аз куҷо омагия, ба куҷо рафтестай. баъд мулло тутук меганам, мулло намедонам, мулло сихак меганам, мулло намечи меганам, мулло чи аз пишти ки меганам, аз пишти нами ду одаме ки 4 сурара аз ёд кардагиай. мардакои хуб, накунен охи аз худо камтар шарм кунен, аз худо битарсен, монен ҳамин олимора, монен ҳамин шахсиятҳо як майда ором насиҳат кунанд, як майда бетарс беваҳм насиҳат кунанд. бечоро
бародаро аҳло шоиде ки просто зиқ мешавам, просто ғамгин мешавам ки субҳаналло мо дур мондагим ай насиҳат, мо абсолютно ай насиҳат дур мондагим. як видео мекунӣ валлоҳи қасам ку дар таи комментария ҳазорҳо дашнома ҳақорат аст, ҳазорҳо. агар ҳозир ман як дашнома ҳақорат кунам мисли ҳамин хелиёш ку ҳамин хел насиҳати мекунам ки раҳмагӯ мекунам, неки хай алҳамдулилло сабр мекунам, бо меистам, неки фикр намекунем ки мисли ҳамин хели шахсиятҳо субҳаналло раи ҳамин бародарое ки бечораҳо раи ҳақ да ҳастанд ҳамунора мегирен. хотто намедонам шӯхӣ кардестай, охе адабгоҳи муҳаббат нози шӯхӣ бар намедорад, охе наход ба ҳамин дараҷа блули баня таҳуӣ кардай, субҳаналло туалет таҳуӣ кардай. ман намедонам тутак хонди, ту тутак навозӣ, ман намедонам ту карнайзани намедонам чиен, субҳаналло. ёки муллои ҳақиқӣ шен, ёки қории ҳақиқӣ шен, ёки бас кунем ки ҷотонда як муллоҳое ҳастанд бечораҳо, як инсонҳое ҳастанд ки бечораҳо монен амри маъруф кунанд, монен наҳи мункар кунанд. ман субҳаналло намедонам да бародаро, узри зиёд, бахшиш зиёд. худо нигаҳбон тамоша дар амони аллоҳ бошен. аллоҳ шоҳидай бародаро, просто хай намедонам дига чӣ бигӯм. худо ҳофиз, худо нигаҳбон тамоша. бародаро ягон гапи пасту буланд зад бошем, бахшиши зиёд. субҳаналло ман намедонам дига. худо ҳофиз.